Ассалом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, ҳозирма шумода имрӯза видеода фақат сангои нам хеле наздикака нишон метиҳам. Анами рамашка лёнай, материали лён. Нархаш 180 сомонай. Ай ҳисобе ки сангаш беҳади бад наздикакай. Аз ин ман 160 нишон дода будам шумода. Вақт дизайни камакак дуртар буд. Ҳозир бошад анам хеле сангзадагиян. Нархаш 180 сомон. Марҳамат, хоҳишмандон нависен, доставка дорем. Ҳозир чанд там хеле материалое ки сангошон наздикай ва ёрам нишон метиҳем. То охири навора тамошо кунед. Доставка ҳастай ҳамашон. Ина гулои пеш бозор барои шумо пешниҳод мешава. Ана иш тамошобинони азиз, дидед ишам ҳамин нархай 180 сомон. Дидед санга чи хезадагиай хамиллион блеск метия. Даиҷа афсус ки дар видео ам блескош намеоя, вале ам хе блески хушрӯ дора. Марҳамат, материалаш итальянкая, блеск дора. Материал худаш блеск дора. На марҳамат, сангора бинед чи хе хушрӯ задагиай. Иам 180 сомон. На марҳамат 180 сомона бо ҳастай. Анами хеле гули фасон. Аз машмода нишонтим кушода материалах ча бинен. Аҷоиб хушрӯай материалаш пиллагиай. Анам хе илёна ё пиллаги? Пиллагиай дӯстони азиз, сангоша бинед чи хе наздикак задагиай. Марҳамат, хоҳишмандо, гули анам хе хушрӯи сафедак, заминаш сафедай. Ана инчунин анами хел лён. Ишам пиллаги будай дӯстони азиз. бовар кунедам хе хушрӯи ғавсаки хушрӯи материалаш. Марҳамат, ино атласови нестан. Сангоша бинед чи хе наздикакай. Нархаш 180 сомонай. аз сабабе ки анами хе сангои наздикаки хушрӯ задагиай. бихтаро касе ки мисол оптимда мегирен бо арзон мешава. касе мисол бороям хали люкс мефурӯшен, марҳамат, ино бо оптимда арзон мешаванд. донада 180. ина тамошобинони азиз, ана ин материал атласовияй. диде блеск дора атласовияй. сангошон хе наздикакай. ин намудаш 170 сомон. иам наздикай сангаш. хоҳишмандо, касе ки мехоҳен харидорӣ карда нависен. аз ин чанд рангай бай рангошама шумода нишон метиҳем. ина зардаш ҳастай. ина марҳамат, санга коша бине материалаш ами атласовияй. хулоса беҳад фасонак. иҷада бо ҳози ана ин нусха розови цвет касе мехоҳен, аз ана ин нусха ҳаст. хушрӯ мехаранд. я итальянкая, материалаш итальянкая, блеск дора. мана атласови. нархи иш чанда? Зард чанд буд, иш чанд буд? я 170. ишам 70? И 80. ино 80. фақат сирх 170. ина ин намудаш 180, инам 180. ана ин намудам 180. агар дӯстони азиз, ина ин намудам дӯстони азиз, ман нишон дода будам дар 160. ҳозир боша и 180 сумашай, барои ки сангошон идем хе наздикакай. наздик задагиай санги хамиллион. гули хушрӯ. ана ин материали камёфти дигар бошад. анамин материалай лёнай бисёр ҳам хушрӯ, сангои наздик. аз ин беҳад хушрӯ мехаранд. духтаро бо заказ кардем, омад бо новинкош. бори навдан хе бисёр омад. иам 180 сомон. пеш 200 буд, ҳозир 180 сомонӣ. марҳамат, сангои наздик задагиай. хушрӯи качествои материалда гап нест.